ҳар як инсон мехоҳад ки молу маҳсулоти хуб ва сифатро истифода барад. Хусусан бонувон ки зебогиро дӯст медоранд, ҳамеша таваҷҷӯҳ ба маводи ороишотии хубу бренду овозадор, ҳамчунин шампун, гел, дигар маҳсулотҳо доранд. Молу маҳсулоти ширкати Фаберликро ба ҳар яки шумо тавсия медиҳам. Сифати аъло, нархи дастрас. Ҳамчунин бонувоне ки дар хона нишаста мехоҳанд маблағ ба даст биёранд, фурсати хуб аст барои осон ба даст овардани маблағ. шумо метавонед дар хона нишаста тариқи телефон фармоиш бигиред ва ба ин восита пул ба даст биёред. агар шумо аъзо нашида аз молу маҳсулоти ширкати Фаберлик харидорӣ кунед, пас инҷо рақам ва саҳифаи электронияшонро мегузорам. метавонед 26% молу маҳсулоти даркориятонро ба даст биёред. барор мехоҳам ба ҳар яки шумо.